салом алейкум бародаро, ба диққат шумо як ҳавлии фурӯшӣ дар тарафи ғайрат не қади расташай ай поини кӯчашхай занако буд сиёнка нагадем ай дарвоза даромадем дасти рост ина водопровод дора качайка дора овуш мақсад проблема нест бериндам обуд ина дурундам и ҳавлишай он тарафи кат кӯчаам дора ози даромаданда ай дасти чап я меҳмонхона дора ина медурем ира сиёнка мекунем баъд тарафи дигариш мерим и меҳмонхонашай ай дар даромаданда дасти чап меҳмонхонаи зал дора ина мебадаи залаш каси дар кора ина рақамаи ба орои экран нависондагиай занг бизанед хонаи фурӯшӣ боша ё хона дар кор бошад дар ҳамин вилояти хатлон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. хона айб надорад метавонед зиндагӣ мекунед як холашкай мефурӯшаша ай зуромадам нестай худо зуромада нишонатаву мефурӯшаш ҷои раҳгиай дигар ҷо мекуша хай шароиташ муайё ина нигоҳ кунед хитон и калидорчаша ремонт мекунӣ бо ташт як қолин мепартоиша ҳисоби як ҷои чишай бародаро мегзарем ба тарафи поёнаш мерем ин меҳмонхонаш буд ина меҳмонхонаи дур нишон будем дарвозаи лавни дуромаданда и қадагӣ мерем инамо рафтем ай тарафи ина дарвоза омадем ай дари ҳавлии главни хонаоем ина бари хона лестнисаи тофтеса ина оз мебурем иҷоратда дар хонаи дигар доштай и агарочай ина чакдоншай уҷа кухни банияшай хай ози хонаоро тамошо мекунем баъд ду тарафа мегзарем бародаро бо мегум лайка биҷиқем подписатсия кунед лайка вақте ҷиқиди паҳн мешава одами залулида хона харда мақсад ҳамин мебарояда и калидоршай калидоре ки дуромадем дасти рост бо хона мештай и хоначай дискиш мекунӣ хоначай шиштаниш мекунӣ ина ливустуш нормали абоёш нормали парда ҳама чиш ҳаст ба ҳамин шароитиш мефурӯшаша мақсад ягон чиша намекана хонара шароиташ созай касе ки нафаҳмид як бор дига мегӯм тарафи ғайратай и калидораш ина бо мерем ба тарафи хонаи дигариш калидор даромадем дасти рост хона бо мебурем бо рост 2 метраи дигар калидор дора бо хона ина хона ремонтиш нормалия и ай сабаби хонадози одам зиндагӣ накесай мақсад беуборкай хоб хай дидин хонаро то охира тамошо кунед видеои мо лайк монед каси дар ки хонаи заминӣ дар корай занг бизана ба қапа бигираш хеле нақ дариҷа дига намеёбӣ не калидоршай и подвалшай подвал медуруем бо подвал дора подвал медуруем хоб подвал ки дуромадем ҳамин каҷоира ма сиёнка кесем банкаи закускаву компоту сок дора и банкҳо мега местамта нақ тоғриб гире банкҳо места банкҳоро ҷо намебарама я пашка тарафи қазоқистон раҳкияй амуҷа будай аҳлу оилаш мерафтай и газ ҳама места ҳай мебуроем бо инаи подвалшам соз будай катчам соз агарочаш нормани дилфро ай хонаи дилфро будайда ҳай хитон бинем ина чакдонша ина як бор дига нишонатон будам и ҳезмхонаш таи навис қоқида ҳезмхона иҷаш ҳоҷатхона иш ҳоҷатхона будай хай ҳоҷатхонаро чартам нестай нишон будем мегзарем ба тарафи бания мерем ина агаро да як бори дига бубинед бания мерем хоб и овуш меояву иш шикастагӣ будай об меоя овуш проблема нест мотор меяд качайка дора бо промой
اینه баняшай. баняш هم سوز ремонт замонавӣ ранги секада ки термос оби гармхона дора. баняш камбудӣ надора, ама кафелчинагӣ нормале. Будка бинин термоси ҳам дошта. خب ایداره میبینیم این کخونی های گوش کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انایش کخونی های کخونی زمانوی. اوه نرمانی های این کخونی خونه های در اینجا میشینی زمستون در اینجا میشینی هم میکنی هم میخری کخونی گارنیتور هم ماشم خیلی میسته یخشو تماشا کنیم. اینجا جای چای خوری هم داشته زمستون هم اینجا میخوردیم گرمک بوده. پیچکای چی داشته؟ نه علوی هم داشته. خب اینه پیچکای زمینی هزم همه تبی زمستون هم میکشی کخونی گارنیتورا میسته اوی گرم خونه گیجا میویا. خب که باشه اینه پیچکا را بینین. پیچکا پدرکای خداش همه طرفه خیلی کرو چی 100% بده برادرو. یا بار دیگه میگم با کانال ما ابونه شوید. خانه فروشی خانه در کار باشد زنگ بزنید نرخش باشد 360,000 تومان با سودا میشود. زنده و سربلند باشید.